ассалому алайкум дӯстони азиз, созе нағзен саломати хубай духтарако аксияи беҳтарин рафтестай се рӯза аксияи марамат дер накунен хоҳишмандо. иҷа бозори корвонай тарафи тило бозор 12 дарвоза 9 қатор марҳамат биёен бо айпеш тамошо кунен. духтаро ҳами се рӯз шумо метавонед ки инами чӣ намуд пижамае ки мебинен двойкоҳоша двойкои фасони хушрӯша 70 сомон да харидорӣ кунен. беҳад хушрӯ нигоҳ кунен охи болобудагиёяма 70 сомон аҷоиб хушрӯ бори хитой гуанҷол 70 сомонӣ анау атласвиё оригиналоян ва ё 120 сомон барое ки 250 будан ва ё ҳозир 120 сомон тройкоҳошам 120 сомон дига чӣ намуде ки мебинен нархошон 70 сомон марамат беҳад хушрӯан 70 сомон пижамаҳои фасони бади хушрӯ 70 сомон ами се рӯз шумо метавонед пижамаҳои фасона бо нархи хубу дастрас харидорӣ кунед. баъдан духтарако комплект инамино комплектан такпуши болову поён дора беҳад фасон инам чанд расветка дора 30 сомон духтаро мана комплект 30 сомон каседа дар корай инаи қисми поёнам ҳамаш комплектай духтарако комплект 30 сомоне хели нархи ягон ҷода нест. успед кунен тамошобино ҳатман нависеншона доставка доран ё ки биёен хитон мустақилона аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. баъдан тамошобино беҳад такпушои хушрӯра 5 сомон кардагиан мана нигоҳ кунен чихе модел бисёрай 5 сомон кадом меша ки мегирен 5 сомон ана ёям 5 сомона мана такпушои болошам ҳастай 5 сомон ҳатман биёен размерои калон майда чӣ размере ки хоҳен 5 сомонӣ духтарако касе пачка гиранам 5 сомай ҳамаш 5 сомонӣ мана биёен бо айпеш тамошо карда бинен. инчунин ана ин бренди лани такпушои боло ин ланиёра хушрӯ мегиранд одамо барое ки брендовия качественияи зурай ҳозир ҳамаша 15 сомон кардагиан мана хели нархи ягон ҷода нест духтаро и аксия фақат се рӯз давом дора барои ҳавай успед кунен барои савдо мегирен барои мисол хитон мегирен занҳои азиз метавонед нависен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен. анаи двойкора диден ином качествои зур доранд нархи тройкая ин аксияда 80 сомон шудаги 120 сомон буд ҳозир аксияда 80 сомон шудаги расветка ҳаста ҳама намуд расветкаҳо ҳастай анаи модело боша 50 сомон нигоҳ кунен 50 сомон кадомиша мегирем 50 сомон анаи модело 80 сомон ина духтаро касе барои савдо гирифтания 130 сомон ина ё 130 сомон касе барои савдо гирифтания биёед нами се рӯза аксияда бо нархҳои хуб харидорӣ кунен ё ки барои хитон ина чанд сма ина 80 сомон мана ино чи 80 сомон турецки будай бои диден иш чи ина ин моделиш 50 сомон двойка беҳад хушрӯ беҳад арзон духтарако ана дигар намудош бошад ана вайро гуфтем ланиё 15 сомон у тараф и тарафаш 20-25 сомон беҳтарин нуқтаи савдое ки нархҳои беҳад хуб пешниҳод кардагиан ана ино бошад 45 сомон мана пинюарои арзон мепурсиден духтаро 45 сомон қисми поёнам бинен 45 сомонӣ на кадомиша мегирен 45 сомонӣ. инчунин купальник доранд купальникҳои открити ино чандан 70 сомон на занҳои азиз касе не хели купальник пурсидагӣ буден доранд 70 сомон биёен айпеш тамошо кунен бинен баъдан метавонен харидорӣ кунен. қисми болора нигоҳ кунен 120 мая 4 дора 120 сом арӯсакҳои азиз биёен ами нуқтаи савдо ина қисми дуюм чандиян ё зард розбе ина тройка 104 буда 120 бинен охи чихе фасон хушрӯ ина баъд ина инош тройкан 100 сомон ҳамиқа нархошон зурай духтаро арзонай ина биёен як бор дигар такрор мекунам бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 9 қатор ин нуқтаи савдора ма аллакай чандин бор шиднавор мегирам ина боз ҳам тавсиятон мекунам пушаймон намешавен ҳатман омада аз пеш тамошо карда интихоб кунен. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад.
خیر سلامت باشید. الان دخترکو عکس کالون رفته این اینجا چی نمود پیژامایی و یا باری خیتایا میبینین به حد خوشرو نرخوشون ارزانش دیگه 3 روز فقط عکس 70 سومون اینم دوای کورا کدومش که میگیرین 70 سومون این قسمی بالا رو ببینین 70 سومونی انا اطلس ویوش باشه 120 سومون ترویکوش 120 سومون دیگه همش 70 سومونی جا بزاری کروانای طرفی تیلو بازار دخترها 12 دروازه 9 قطار من مدل به حد زیاده با بیاین ای پیش تماشا کنین 70 سومونی بهترین مدل ها با نرخ خوب و دسترس اینچنین دخترکو درجه کامپلکت دارن اینا دویکای خوشرو کامپلکت های فسون چند تا رسویدکای اینا رسویدکاشون ببینید قسمی پایان همش کامپلکت نرخشون 30 سومون ای کامپلکت بینن چه نرخ خوب بیاین با ای پیش بینین دستافکا دارن رقمشون هست در روی اکران برای دستافکا میتوانین خچونده مراجعت کنین